даро мо ина дар Мискинобод қарор дорем. ҳози айнархи навой масалан сохтумон чизе дар кора мепирсем ӯзи чанд сме ҳамаша мефаҳмем. мағозаи корвон сехи пластикӣ ва дукони шиша инҷа боз медурем. шланги 32 4 сум. И чанда шланг чанда? 15 чанд сум? 2,5 сум 15. И утеплито чанд я? 140 сум. Родбанго чи? Родбан 35. Ай 35 то 50 сум. Шпакловка чи? Ай 35 то 50. Профило чи? дунаш ай 14 сум то 22 сум сар мешава. ина дарои таваха дарои хушруб дай. даро чанд я? 1800 сум мега дарора. кафело чанд я? иё чанд я? хчон 70 сум квадрат шон. ана витринада ҳастай чӣ намуде боша ина. И дарои ат чизо чанд сум я? пластики ва унаи чизо. пластикиё 750 сум. пластикиша иё чи? ина ё 1200 сум российские 1800 сум. ина ё 1800 суми российскиш. о ина хай дар бист ҳама намуди дар ҳастай. хай нархош ҳар хелай даст чизе бихоҳӣ ҳаста инҷа. и дспо чанд я? 350 сум. ина и дспо ина хай медурем ба мадури магазин. инҷа хай нархош ҳамаш ҳаста. ина болгарка 1300 сум. 880 500 майдаакш. инаи керфе 1400 сум инаи нархиш. хайна насос лабой чи ҳастан шурупавёр. ина шурупавёр 312 сум 715 сум. хай ҳар хел 280 сум ба свечаю дрелиш. ҳама чи аст. ина хай мехча. ина лапот шокшувак ҳаста. ина 1820 сум нархиш. ина шама мехина ҳама чи ҳаста дига ёфт мешава. ина пилтои пластик. инаи чизои огозини лабой чи аст. телевизоро 43 чанд сум? телевизор 43 чанд сум? 1650 телевизор 40. ина ютуб тамошо мебиниш смарт дора машина. ин магазини навай магазини алиҷонай Мискинобод. ҳама чӣ дора ина духовка телевизор. ина духовка 600 сум. ина хай кафел бу ина муди кафел аст. ина меои вибр мекини чизе бугӯй ҳаста дига. холодильник ина ҳаста. холодильникои ина сантехники чизе бугӯй ҳаста инҷа. турбош ҳам машина валник чизе дар кора. ина 700 сум. ина нархи 700 задагия. магазин ҳамшта ҳама чи дора. холодильник коран хай дарои хушрура ина шура ина дарош. алиҷон холодильнико чанд сум я? ин холодильники сиёҳи дарах фалонай 5900 сум мебаш. иш 7500 ина сфед. иш 2500 ина сиёҳ. иш 2300 тас нархош наста ина. инҷа
люстр ҳамачи ҳаста. Чӣ намуд люстри фуратон барнест. Ҳастай люструи фасоне. Барои потолок, барои фигура ина. Галагину хушро дорайна. Хай, боқӣ мирем далши ягон тайдгаши сёнка мекунем. Ина сехи трезак пластик. Чӣ намуди фурат закас мекунем ёй. Ина мискина бода ина. Сиёҳ чанд мияй квадратиш? $78. Хай бо миёй гав мезани хай. Чун сиёҳш ина. Рамка тёр ина треза тёр. Сфедо чӣ? $48 мисол. Хай бо гав мезани. Хтонина бародаро ина трезош. Найдош. Ина трезоя чизиш. Сехиш ина хай. Бой кадам медадар кор боша инҷа меяй ина закас мекунам. Мекунам метанаш ина. Ина трезош ина дардош ина. Ҳама чия дорам аз 20 ҳамаша аз 20.